қатли як соҳибкорзани тоҷик ба дасти писари амакаш дар шаҳри Қурғонтепа ду хонаводаро дар муқобили якдигар қарор дод. Мавҷигул Ҳалимоваи 36 сола молики чанд нуқтаи фурӯши меваи хушк ва донагиҳо дар бозори Фаровон ва Ҳоҷи Шариф шаби 6 январи имсол дар кӯчаи Хатлони шаҳри Қурғонтепа бо зарби корд кушта шуд. Мақомоти милисияи Хатлон гуфтанд ҳоло ба гумони даст доштан дар ин ҳодиса Ҷамшед Ҳалимов писарамаки 40 солаи Мавҷигул боздошт шудааст. Қарор будааст ҳамон шаб Мавҷигул аз фурӯшандаҳои зердасташ дар ду бозори калони Қурғонтепа пулҳоро ҷамъ карда ба хонааш бибарад. Ҷамшед Ҳалимов аз нақша огаҳӣ доштааст. Вай аз бозор корд гирифта ба дасту ҷигари дуввумӣ зарбаи маргбор задааст. Гуфт Искандар Солеҳзода, сардори раёсати умури дохилии вилояти Хатлон, рӯзи 30 январ дар нишасти матбуотӣ. Вале ба қавли ӯ ҳамон шаб Мавҷигул дар ҷузвдонаш пули бисёр надошт, танҳо 400 сомонӣ доштаасту бас. Мақомоти милисия мегӯянд Ҷамшед Ҳалимов дар гузашта аз ҳамкорони Мавҷигул буд ва баъди як ҳодисаи дуздӣ аз кораш маҳрум шудааст. Наздикони Мавҷигул ва Ҷамшед дар бораи ин ҳодиса чизе гуфтан нахостанд. Аслия, як соҳибкори бозори Фаровони шаҳри Қурғонтепа, ба Радиои Озодӣ гуфт Мавҷигул Ҳалимова ва бародаронаш солҳои ахир аз соҳибкорони муваффақ буданд ва тиҷораташон сол то сол рушд меёфт. Ба ҳама бор тақсим мекарданд, чанд бародараш кор мекард, зиндагиашон хуб буд, афзуд мусоҳиби мо. Тафтиши куштори Мавҷигул Ҳалимоваро мақомоти милисия ва дудситонии вилояти Хатлон пеш мебаранд. Дар робита ба ин ҳодиса бар асоси моддаи 104 Кодекси ҷиноӣ, яъне одамкушӣ, парванда боз шудааст. Солҳои ахир чанд ҳодисаи пурсару садои ғорат ва куштори сокинони пулдор дар баъзе аз гӯшаҳои Тоҷикистон рух дода, омилони он дастгир ва муҷозот шуданд. Аз ҷумла соли 2013 як гурӯҳ тиллофурӯш Аҳмадхоҷа Бобоев, ҳамсараш Ҳаётхон Бобоева ва фарзандонашон Рухшона, Сӯҳроб ва Санҷарбегро дар хонаашон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров кушта, хонаашонро оташ заданд. Ин ҷиноят боис ба сарусадоҳо дар байни мардум гардид ва раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон низ ба мақомоти полис дастур дода буд, ки ба ҳар қимате омилони онро муайян ва дастгир кунанд. Кормандони полис баъд аз 2 соли ин ҳодиса оилаи Раҳматов ва сокинони шаҳри Хуҷандро дастгир намуданд. Баъдан ин 7 нафар барои қатли хонаводаи Бобоевот ба муҳлатҳои гуногун равонаи зиндон шуданд. Инчунин дар гузашта ҳодисаи куштори чанд сароф дар кишвар сабт шуда буд.